ktnk.tj. خونشی نبدای خید قبلیت تو یادای دای مگشتای قطی چند کسو دیلیک باشد دادای هوای تای ای دیلی چوکی مای بیخون شورم خید کدم برای گیتا دال بایوب نستم شورم اوچا جون بیبریزانی و یاندم دا خطو کدم همای سیوت ما دا درونی همی متنو کدم جو کدم دا سرکی یوژن که من نمیتون نشیده گفتنم دا پرک دیدمش دا اخلم جو نشیدک نبرا چوخی نک بخدوایی خیلی نسته بروارد سورا چند نشان داد تطیه پتن رفته стай очи хе гуфти мада дига мард противнай ку медонам қилм када поиски активнаю намегира ба кала ягон гиноҳои кадаша баса яки хела сухтам ай ҳаётам бародарша дига сироғим наки друғ буда ишқи сохтамон эбемон я бор хита режим инсоф дамон акаҷон хит ки бозӣ бидай чанд сола ишқи мо очи хедо дар банахлош мора мекарди қибо вақто ака хидмам намедонам неки изминят карене чӣ гуфтестай ту кор кардестай панят кард аввал ишқи мо кино буд нарз медидай таҳти дил ба дохил да изминят кардед ишқи сабил ака ку қиссаи тира гӯш кинемай ту чӣ хелиши аввал да дилиш ма будам вози ҷои маҳалиши аввал да дилиш ма будам вози ҷои маҳалиши дига духтар да ҳаёт барои ма картинкае неки просто картинкаи та мада полин ҳаёта ёд дори гуфти мада противниан дига мардо неки дида дига мард қати ралик бирез бардор ба парто аёдат типа ишқи поктона ма беақл хато кардам ӯ набудай покдоман майли ҳама ба худо да ақлим намегирад ҷо хит ки ба ҷои ай ма ӯ мегаштай қати баҷо ма тилои набудам то қақати ту набудам неки нафаҳмидам да ишқ тии буда набудам аки дили ма ях гашт ай ишқова шиқишам мегум партом ишқаву бирам ай паи зиндагишам очам тиро орзуи келин кадан дошта ки чишгум майли ма бубахшим тан чихе нигоҳ мекунӣ дарум дига чихе ай сарсозему ишқи пешинара ралик беномус нашатони дига пешаш нара акаҷон хит ки бозӣ бидай чанд сола ишқи мо вақто ака хидмам намедонам неки изминят карене чӣ гуфтестай ту кор кардестай панят кард аввал ишқи мо кино буд нарз медидай таҳти дил ба дохил да изминят кардед ишқи сабил ака ку қиссаи тира гӯш кинемай ту чӣ хелиши аввал да дилиш ма будам вози ҷои маҳалиши